штати зебои Флорида бо офтоби сӯзони бепоён, дарахтҳои пальм ва уқёнуси гармаш дар тамоми дунё машҳур аст. Аммо аксари сокинони ин штат зиндагии худро бо як хазандаи бузурги хатарнок тимсоҳи амрикоӣ дар якҷоягӣ мегузаронанд. Бо сабаби афзоиши бо суръати шумораи аҳолӣ дар Флорида, одамон бо тимсоҳҳо ҳамеша дар ҳудуди якдигар қарор мегиранд, ки ин хатари ҳамлаи одамонро зиёд мекунад. Глория Серж, зани 85 сола, дар деҳаи хурдакак ва ором дар гӯшаву канори Флорида зиндагӣ мекард. 20 феврали соли 2023 ӯ ба сагчаи дӯстдоштааш, ки Солдат ном дошт, ба тамошо баромаданд. Дар навор дида мешавад, ки зан бо саги дар ресмо басташудааш ба оромӣ дар канори кӯле сайру гашт мекунад. Ногаҳон дар рӯи об мавҷе пайдо мешавад, ки бо суръат ба самти соҳил ҳаракат мекунад. ба назар мерасад, ки саг чизеро дарк мекунад ва ба об менигарад. вақте ки зан мехост роҳашро идома диҳад, ногаҳон тимсоҳи 3 метра аз об баромада ба саг ҳамла мекунад. шоҳиди ин ҳодиса зани дигаре буд, яъне ҳамсоя. нақли ҳамсояи ин зана гӯш мекунем. ӯ мегӯяд, ки дар назди чашмони вай як муборизаи ваҳшиёна барои ҳаёт сурат гирифт ва ӯ фавран ба полис занг зад. дар занги сарусаймавори худ ҳамсоя гуфт, ки хазандаи азиме занеро, ки дигар наметавонист худро муҳофизат кунад, ба зери об кашида буд. баъд аз муддате кормандони хадамоти фаврӣ ба ҷои ҳодиса расида ва ба тарафи кӯл шитобиданд, аммо аллакай дер шуда буд. онҳо танҳо тавонистанд бубинанд, ки ҷасади беҷони зан дар рӯи об шино мекунад. баъдтар ҷасади беҷони осебдидаи Глорияро аз об берун оварданд, аммо сагча ин дафъа ба таври мӯъҷизавор зинда монда буд, гарчанде ки сахт тарсида буд. дар навори пурра дида мешавад, ки вақти ҳамла Глория кӯшиш мекард, ки сагро аз даҳони тимсоҳ наҷот диҳад, аммо дар як лаҳза хазанда ӯро ба ҷои саг гирифта бо худ ба зери об бурд. пас аз ҳодиса кормандони масъул ҳанӯз ҳам дар кӯл тимсоҳро мушоҳида мекарданд. коршиносони шикории ҳайвоноти ваҳшии тимсоҳро шинохтанд, ӯро аз об берун оварданд, баъдан хазандаи одамхӯрро бо худ бурданд, албатта барои куштан. баъдтар боз 4 тимсоҳи дигарро аз кӯлҳои он деҳа, ки дар он зан кушта шуда буд, ёфтанд, онҳоро низ безарар гардониданд. ҳодисаи дигаре ба ҳамин монанд низ 20 сентябри соли 2023 дар ҳамон Флорида рух дод. як ҷавони шоҳид гуфт, ки ҳангоми сайругашт садои ношиносеро шунид ва ба кӯли он ҷо нигоҳ кард. вай дар оғози назар танҳо сари тимсоҳ, яъне крокодилро дид. баъдтар дар даҳони он чизе монанд ба қисми поёнии бадани инсонро мушоҳида кард. ҷавон гуфт, ки ба чашмонаш бовар кардан наметавонист ва ҳамон вақт фавран ба полис занг зад. кормандони ҳифзи ҳуқуқ ба ҷои ҳодиса расиданд, ҳайвони азимро паронданд ва аз об ӯро берун оварданд. аз дохили кӯл бошад, инчунин боқимондаҳои ҷасадро низ пайдо карданд. ҷасад ба зани 41-солаи Саурина Пехем тааллуқ дошт. духтари ин зан, яъне ҳамун зани кушташуда, гуфт, ки модараш бепаноҳ буд, яъне хона надошт ва дар ҷангале дар наздикиҳои ҳамин ҷо зиндагӣ мекард. сабтҳо нишон медиҳад, ки аз соли 2014 ба ин сӯ борҳо ӯ бо полис муомила дошт, аз ҷумла барои нигаҳдории маводи мухаддир ва дуздӣ. духтараш гуфт, ки ҳеҷ кас интизор надорад, ки бо чунин роҳи ваҳшатнок дар бораи марги модараш хабардор шавад. ман медонам, ки марги ӯ чӣ гуна буд. ин бедард набуд, ин ба зудӣ набуд ва ин осон ҳам набуд. ӯ ҷанг дида буд. духтарак ҳамчунин илтимос кард, ки модарашро ба саховатмандиаш ба ёд оранд, на ба мушкилоти қонуние, ки вай дошт. вай гуфт, модар роҳи нодурустро дар зиндагӣ интихоб кард, вале ҳатто порчаи охирини хӯрокашро бо ниёзмандон тақсим мекард. дар навор шиками варамкардаи крокодил дида мешавад. фаҳмидан душвор нест, ки ин чӣ маъне дорад.